Салом алейкум, салом ба ҳама бародарон. Ҳама каса хуб ҳастед, тинҷ ҳастед? Шукронаи Худо. Оператсия хуб гузашт. Ҳама тинҷай. Иншолло, ки агар рӯзи дигар, Худо хоҳад, ҷавобон метавон. Ҳама каса хуб ҳастед, тинҷед? Намондами шав. Дина шав хеле хоб кардан қимат. Ҳисоби он бинтое, ки мемонад, тампон аст. Аз ҳамин ҳисоб хеле қимат. Кози хеле беҳтар шудагай. Шукронаи Худо, хеле беҳтар шудагай. Вақте оператсия чорта тампон мемондиён. Дута як метрӣ бигем, яки метрӣ бигем. Бо дутаи дигар пластилин мемондиён. Чорта. Баъди як рӯз ёки баъди 2 рӯз мегирифтиам дурозоша ва якаш мемондааст. Шукронаи Худо, оператсиям гузашт, дигам рост шуд. Иншолло. Ва алайкум ассалом, алайкум ассалом, раҳмат. Ҳамин дутаи дигаша, Худо хоҳад, бигиранд. Ман ҳама ҳисоби нафаскашӣ соз мешавам. Ман ҳама ҳисоби гап заданам, Худо хоҳад, шурӯъ мешавад. Чиёл дорем, бародаро, ку гап задем. Созем. Тинҷӣ. Дилаш якам шаб беҳад қинай хоб кардам. Барое ки непривычный, мақсад ки одат накардай. Одат кардагӣ нестӣ. Раҳмат. Одат кардагӣ нестӣ. Беҳад қинай якам рӯз. Якам рӯз қин мекунад, хай, дуюм рӯз баъд хеле осон мешавад. Вақте ӯро мегиранд, бинӣ кушода намешавад. Хеле осон мешавад. Гап занӣ. Аллакай пага бояд ёшам снимать кунад. Пластилинои дарунша бояд снимать кунад. Ҷавобам медиҳад. Хай, мо мебинем, пага чӣ мегӯяд. Як хел одам тез бинира оператсия кардем. Ва алайкум ассалом. Як хел одам ҳамон вақте ки бинта медозанд, даруни биниш зардоб мегирад. Ҳамин ҳисоб мақсад бисёртар мемонад. Маншро мекунад. Мебинанд, ки мақсад зардоб нагирифта, ҳамаш тинҷай. Дард мекунад, не ки чиз намекунӣ. Уколат мекунанд, обезболишат мекунанд. Оператсия кардагиам, бинира оператсия кардем. Дард кардан дард мекунад. Баъди соатҳои 2, баъд бо соатҳои 6 ё 8 ёки 9 бега бо уколат мекунанд. Раҳмат. Уколат мекунанд, баъд дардша намефаҳмӣ. Не ки нисфи шав мешавад, соат 2, 3 шав мешавад, ай хоб мехезӣ. Баъд дард мекунад. Баъди наркоз ҳамин сар вазмин. Вақте ки дозаи обезболиши меравад, сарат беҳад дард мекунад. Агар дошта бошӣ худат обезболиши, якум таблетка паблетка қатиш бигирӣ, ба хеле зур мешавад. Раҳмат. Раҳмат барои ниятҳои нектон. Хеле. Иншолло, насиб, роҳҳо, Худо хоҳад, ҳуй мешавад. Чӣ бале? Берун берун торик шуда. И балиса беҳад сус мегзара вақту соаташ. Беҳад. Чор нафар будем, дута тоҷик будем дар инҷа. Як тоҷик мо имрӯз ҷавоб шид, рафт. Беҳрӯзҷон. Магомедов, Худо хоҳад, иншолло, ҳуй мешавад, номаълум аст. Қимат оператсия. Оператсия агар частный набирай, то 150 000, 120 000, то 90, ай 90 000 сар мешавад. Государственная 59 000 ай. Агар очередь бестӣ, як сол да очередат мерасад, бепулай. Раҳмат. Оператсия қимат нест, агар полис надошта бошӣ. Полис надошта бошӣ, 59 000 ай. 59 000 метиҳӣ, имрӯз биё, ҳамин рӯз супордӣ, ба бега ё ки саҳара анализота мегиранд, течение ҳами як рӯз оператсия мекунанд. Агар полис дошта бошӣ, хай, ждать мекунӣ панҷ, шаш, як то як сола ждать мекунӣ. Бо дора, коммерческий дора, частный клинико, уҷа ай 90 000 сар мешавад. Ҳамаи ӯ чиёшон пулакӣ ай. Каравот, паравотшон, вайшон, ҳамашон пулакӣ ай. Меравӣ, ҳисоб мекунанд, мезананд, мегӯянд 120 000, 130 000 мешавад. Бо ҳар як чиза, короче, хеле отдельно отдельно ҳисобот мекунанд. Баъд косметический дора, бо обычный оператсия дора. Ҳамин ҳисоб. Салом, бародар, раҳмат, бародарҷон. Шумо аз Екатеринбург? Ман подписчик шумо аз Екатеринбург. Раҳмат, бародарҷон. Фифт 007 гапи чапаи охира сентябр роҳҳои мешавад, бародар. Худо хоҳад, охир ман намедонам аниқша ҳуй мешавад ё намешавад. Иҷада пул наметиҳӣ, не, иҷада ягон сум наметиҳӣ. Беҳбудӣ, иншоалло, мешавад, худо хоҳад. Иншоалло, иншоалло, беҳбудӣ ҳаста. Ҳар коре ки кардӣ, нияти нек дошта бошӣ, беҳбудӣ мешавад. Ҳаминам ба як нияти нек кардагим, шукронаи худо. Бини каҷ буд, тараф маҳкам мешид доим, ҳамҷара оператсия кардан, рост кардан. Маълум ае, ки бини рост шидагиай, камтар каҷ буд. Бини рост шидагиай, иншоалло, аз ҳисоби мо. Палата. Палата. Иншоалло, раҳмат. Салмон, раҳмат. И тари браслет мечаспонанд. Пеше ҷавоб додам, баъд амира мекунам, мепартоям. Больница чи, ҳамин больницаи Уралмашай чӣ хубӣ дорад дар инҷа? Ҳамоқа хубишае, ки вақте ки омадӣ, ту дуромадӣ, оператсият мекунанд, намекунанд, ту ҳаққи ҳуқуқи баромадан надорӣ дигар. Ин браслет қатъ қапанд, сират мекунанд, дигар намемонанд. Ай дар берун қапанад. Баброй, ай чи ё ки дуромадӣ, намемонад баброй. Баромадӣ, дигар намемонад бидурой. Барое ки қатъи ягон кас контакт мекунӣ, ягон кас салом алайк мекунӣ гуфта, дигар намемонанд. Инсон номаълум ҳуй шавад, хабартон мекунем. Хӯрокат метиҳанд, саҳар, обед, бега хӯрокат метиҳанд. Хӯрокҳош оли бо дар як Ютуб мемонум, мебинед. Чӣ хел буд? Хӯрок метиҳанд, хлебат метиҳанд, компотат метиҳанд, кашат метиҳанд, моҳит метиҳанд, макаронат метиҳанд. Хай, саҳар, обед, бега қаракӣ метиҳанд. Ҳамон қад чиз метиҳанд, ҳамон қад чиз метиҳанд, ки намарӣ. Худо шифои комил бидиҳад, бародар. Зинда бошед, магам Худо шуморо нигаҳбон боша. Инам хеле дина шав беҳад азоб кашидам. Якум шав азоб мекашӣ, аз ҳисоби ҳар одама, аз ҳисоби худшай. Ҳамин больница да омаде ку, уколтон мекунанд, обезболиш мекунанд, обезболиштон мекунанд, леки чиша хубиш чия? Қатитон ята обезболиш гиред. Барое ки саҳар мехезед, соатҳои 6 мекунанд, то баъд бо соатҳои 2 мекунанд, соатҳои 9 мекунанд, соатҳои 3, 4 шав ё ки саҳар соатҳои 5, 6, баъди наркоз сарат дард кардан мегирад. Агар обезболиш дошта бошӣ, мепартои тай дандонада, тай забонада туғрӣ мешавад, сарат мемонад. Надошта бошӣ, беҳад азоб мекашӣ, то ждать мекунӣ, то меги пеши медсестру меравӣ, як хел медсестра гапта намегирад, як хелаш, мақсад, мефаҳмад, мехеза, мақсад, ягон корчат мекунад, як хелаш, мисол, худи дилет намекаша, меги бечора хованд, намехезонишон, беҳад азоб мекашӣ. Наркоз чӣ нест, шӯхӣ нест. Полный сар, хел полный сар ба пушти сар хел меҷиқа, мекашад, осон нест. Мо бо мехел шудем, яки обезболиш боша, хубайда қаттам. Дар больница чӣ гирифтан ҳамроҳи худ хубтар ай. Боз мегӯм, агар нав шикастагӣ бошанд, зада бошанд, экстренный оварда бошанд ё ки шикастагӣ бошад, байни як рӯз, 2 рӯз пас биёй, 20 минут зури зур бикашанд, ҳамон азоб бикашанд, 20 минут. Агар шикастагӣ бошад, сразу, мисол, экстренный оварда бошанд. Агар ки шикастагӣ боша, як сол, 2 сол гузаштагӣ боша, баран оператсия кунанд, як соат то 2 соат. Раҳмат. Як соат, 2 соат. Ин амрам як соат кашид, ям билишам хеле маҳкам. Айма якним ба 2 соат кашид. Барои ки ман наркоз будам, ман дер хестам. Тез хоб бурду, дер хестам. Агар бо устухун шикастагӣ боша, инаи устухун, бо дертар мекашад. Иҷа. Оператсия ҳамин хел мебаранд оператсия, ман мегӯям, то чӣ хел оператсия мекунанд. Оператсия ҳамин хел бурдану дар болои ҳамон чӣ мемонанд. Онҷа мебинӣ, ки дар толи сортон тари лампочка пампочка тари неста. Ин лампочка пампочкае ки мебинӣ, ва ё хирургические, ва ё барои шикам, мисол, абор пабор барои тарианд, барои дили ҷигаранд. Иҷа хел мебарад болои каталка, каталка не, хеле як столае, короче, болои стол да мебурой, чор нафаранд. Якташ меқапад, як даста мебандад, якташ меқапад, як даста мебандад, яктаи дигаш пота мебандад, яктаи дигаш тори сарда қатъи гап мезанад. Ҳамин хел анестезиолог кабела мезанад дар дастат, и дигариш то даста мебандад, пота, пота ку банди гова, говворӣ. Ҳарди пота банди сафед дорад, банди гова. Пота мебандад. Ана главный ҳамун лечащий врач қатъи гап мезанад. Дигарош, смотри, чё зашёл. Дигарош кораш накарда мегиранд. Кори дилта, яктаи дигаш давление-та мебинанд. Кори дилта мебинанд. Чӣ намебинанд? Баъд сар метаҳанд через система. Сар метиҳанд дорура. Мегӯяд, ки агар ягон чи хеле хов қарибат гирифт, ҳой бугӯ. Ака, ман чӣ хел гуфтам? Майли, гуфтам, қайдигакам ҳеҷ хов нагирифт. Баъд гуфт, ки бо бидозенаш, бо қайдигаш бизанед. Чун чи дигар буд, добавить кардам, баъд гуфт, ки чӣ хел шидӣ? Гуфтам, ки дык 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 ду гуфтам, хеле як чиз пеш чашмам омад, ду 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 ду. Ҳамин гапа такрор кард, ду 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 гуфта, ҳамин маро хоб бурд. Раҳмат. Салом, ҳоҷӣ, чӣ ҳол дорӣ? Тинҷ, ака, шукронаи Худо, тинҷ. Балисаю бош. Ҳамхел хоб буд, хоб буд. Мебара, як хел одам мегӯяд, ки дар наркоз ҳар куҷо меравӣ ку, бо наркоз, ба фикрам, ки наркоз ба наркоз дорад. Бародар, фикр накун, мо роҳат ҳастем, Худованд нигаҳбон. Иншоаллоҳ, Худо нигаҳбонтон бошад. Раҳмат, дӯстам, Худованд шуморо нигаҳбон бошад. Айн билина оператсия кардам просто. Ана дар оператсия, вақте ки оператсия, ҳамин наркози бини барои бини додам ку, ягон чи на дар ёдат мезанад, на дар хобат мезанад. Ягон чи намезанад. Гӯё ки мехезӣ, дар болои каталкаи, каталка мебаранд. Дар бораи ҳамон ҳеҷ намефаҳмӣ. Иншоалло, не, зиқ намешавам. Ҳамин бини маҳкам буд, ҳаминҷа шобид кардем. Не, дӯстам, чӣ ба зиқ мешавам? Худованд шифои комил диҳад. Ана ягон чиро намефаҳмӣ. Баъзе одам мегӯяд, ки мақсад, ҳушу гӯшат меравад, хаёлат меравад, ягон ҷо меравӣ, таи наркоз гап мезанӣ, ягон чӣ намешавад. Ягон чӣ нашидам. Даже яке як чира ман аҳамият додам, ки бачаи тоҷике, ки 20 минут кашид. Ваалайкум ассалом, ҳеҷ, шукронаи Худо, созам. Спасибо, Баха Раҳматов, салом. Салом, шер, на ковид 19 шидӣ? Не, як ковид 17 даем. Ҳам бача вақте ки омад, мо қатиш гап задем, фақат дастошо мебардора, хеле мускулоша нишон. Қа бачаи харобак, мускулоша нишон деста. Иншоалло, насиб, як ҳафта паси дигар мумкин кор бурам. Салом алайкум, ассалом. Аллоҳ шифои ака ҳоҷи, раҳмат, бародарҷон. Худо нигаҳбонтон бошад. Ҳам бачаки тоҷик бисёр хеле худаш харобака, фигуроша, мускулоша нишон деста. Гуфтам, ки ҳамон чи наркоз камтар таъсириш карда. Вақте ки маро оварданд, ягон чи набуд, ҳамаш тинч, ҳеҷ ягон чи интересный подозревать накардам. Обычно қабул кардам, просто ки дер ай хоб хестам. Таи наркоз дер хестам, овардану тинч. Якум рӯз азоб мекашӣ, барое ки омӯхта нестӣ. Раҳмат, Соня Назарова, раҳмат. Умед, якум рӯз омӯхта нестӣ, ҳамон латтое, ки дар билин медозанд, ҳамон баъдат мебарад, мегӯяд, ахсаб занам, наметонӣ. Баъд дуюм рӯз овора мегиранд, бо дутаи дигар пластмасс мондагианд барои рост каҷ нашиданаш. Ҳамон дутаи дигаша бо як рӯз, 2 рӯз пас мегиранд, як рӯз ё 2 рӯз пас мегиранд. Вая мегиранд, бо як рӯз дига мести, нигаҳ мекунанд, хабар мегиранд, ки ҳамаш 100%-ай, баъд ҷавобат метиҳанд. Ҳозира шуда хеле. Иншолло, иншолло, ба хайр аст, худо хоҳад. Чӣ гирифтем, ака, дар больница? Рости гап, кушака бинед, чӣ будай, устухон будай. Бини, ами гарграка ё ки тағоякш мегӯед, чӣ мегӯед, инҷа шикастагӣ буд. Ами лавак шикастагӣ, каҷ буд. Не ки ҳами кадом зада, не, назадану, шукронаи Худо. Мезананд, агар синяк мешид. Ҳама гуфтанд, ки синяк мешавад таи чишмаш. Влад, почему у тебя синяк нету, у меня нету синяк? А? Синяк почему у тебя не было? Синяк, синяк. У тебя синяк есть? Нету ничего. Значит, хорошо сделали. А чё, все сказали, что это синяк будет? Ну, у кого как бывает. Да? Да. Потому что большинство синяк, поэтому. Раҳмат. Кровь вся вышла. А? Да, вся кровь вышла. Ну да. Поэтому синяка У и меня нет. да. Мне сказали, когда тебе эта операция делает, синяк будет. Полностью синяк будет здесь. Говорят, на неделю ты будешь дома лежать. Мы А он тоже так говорили. Так сказали, да? Раҳмат. У Кадоме тебя ки. нос немножко. А? Нос. Синяк, да? Есть на нем синяк, да. Бародаро, кадоме ки метарса, натарса. Ба Худо бовар кун, ягон чиро намефаҳмӣ. Як қиниш дар чия, ман мегӯм ту. Вақте аморо кашиданда, камтар ами мегӯяй, ма аз сарат ришта кашидеса, тамом. Дар вақти оператсия ягон чи, касе ки оператсия метарса, вай гӯё надида охи оператсияра. Тамоман оператсия натарсед. Дар оператсия ягон, вообще-то операция не страшна, да? Ничего не чувствуешь. Вообще-то дар ҳамин оператсия ягон чиро натарсед, ки дар таи оператсия шумо ягон чиро ҳис намекунед. Баъди оператсиям ҳис намекунед, барое ки вай мезанад. Обезболивающий мезанад, тамоман ҳис намекунед. Вақте ки обезболивающий срок ш мегзара, вақташ мегзара, уже чувствовать мекунӣ, ки сар дард кардиста. Меравӣ, медсестра мегӯяд, ки у меня голова болит, обезболивающий. Сразу обезболивающий мекунам бо. Хеле. Э ҳаёти больница таваккал Худо чанд солай? Ай 2000 Шаксис Абдуллоева. Валик чия? Шахсиста Абдуллоева. Фамилияи маро кӣ дошта боша? Дар кадом больница, акай ҳоҷӣ? Велик, Валик ё Велики чия? Дар кадом больница, акай ҳоҷӣ? 23-м больница даём. Валик, кадом Валик, нафаҳмидам, чӣ гуфтагӣ. Раҳмат, бародарҷон кел. Ай ака, шифои комил. Раҳмат, Ҳабибов. Ай оператсия ҳеҷ натарсед. Оператсия ягон чӣ нест. Вақте оператсия мекунанд, ягон чизе дар ёдат намезанад. Не, шукронаи Худо, камбудӣ нест. Худо баракат ҳамҷа. Ҳамин ба фикрам, ин одами велик гуфтагӣ, 2 рӯза бечора фақат кашида овардиста. Ҳама, ҳама сада, шукронаи Худо. Иҷа як хорошо, что дар пешмон якта медбрат ай. Били маҳкама, доим подписчик ҳо мегуфтанд, ки ака, носта туф ку, баъд гап зад, билин маҳкама фун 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 када. Барои оператсияш кард. Иҷа медбрат дорем. Иам камкам берун мебирояд. Сок пок, об пок мегирам, меёрам. Агар ҳеҷ кира намемонам бидроя, бибироя. Ҳай, Худо баракат диҳад, бо як дӯсти наздики моро ҳаваям камкам меёрам. Гап ждёт. Гап ждёт Абдуллоева. Ты меня рассказываешь. А? Ты это рассказываешь. Говорит, что-нибудь недостатка есть? Кушать, пушать будете? Я говорю, нет, мой друг есть, который это работает, он нам принесет. Сок, пок, водички, водички принесет. Это Николай. Спасибо тебе, Николай. Ты выручаешь ты иногда. Вот водичка, сок, йогурт, все кушать. Николай принес. Гап ёқ буга ждёт нависта. Касе ки чӣ хизмат мекунад, касе чӣ хизмат мекунад, Худованд аз ӯ розӣ бошад. Чӣ кардӣ, ҳоҷӣ? Ҳеч, бинира оператсия кардем. Насиб ку, гуфтем, бо баъди оператсия бинем чӣ хел мешавад. Подписко бо чӣ мегӯ? Хеле ман дар Екатеринбург. Баха Раҳматов, раҳмат, браҷон, зинда бош, гап неста. Камбудӣ неста, браҷон, ҳамаш ништяк, ҳамаш сада, шукронаи Худо, ҳамаи чӣ дорем. Ҳамаш ҳаста болои столда. То йогурт, погурт, ҳамаи чӣ дорем, Худо ба шукр. Камбудӣ неста, ҳамаш сафед инҷа. Яъне ҳар болои пеш ҷомона пури ову шиша, ҳамаи чи ҳаст, соку, йогурт, ҳамаи чӣ дорем, шукронаи Худо. Умар Али, Худо нигаҳбонтон бошад. Инам хел. Ҳола ҳамин дутаи дига пластмассакай чия мондагиан. Насиб бошад, пага бояд пага ё рӯзи дигар снимать кунам, бо ҷавоб метиҳам. Ана инам хел гапу хабар. Гуфтам, ку қайд бародаро як чақчақ кунем, чӣ ҳол доранд. Чӣ гапу хабаре. Худо нигаҳбон бошад борям. Дар тарафҳои шумо чӣ гапай? Дар беруни больница чӣ гапай, мардум? Ку як сухан кунем, гап занем, мо бифаҳмем. Дар дари больница ягон гапу хапу хабари хуш бошад, мо хурсанд шем. Набошад, маҷбурем, ки бо больница бироем, баъд бо ба сари гапу хабар бо Исусу бидавем, аэропорт бирем, посольство бирем. Кам гапу хабар шава гуфта. Кам гапу хабар ҳаст. Гап занем. Ҳамин 2-3 рӯз паста, яъне ба даҳанат нафас мекашӣ. Вақти патила саргардон, рост мегӣ, рост мегӣ, апаҷон. Рост мегӣ, неки патилу чиё. Спасибо, Баха Раҳматов, Худо нигаҳбон. Спасибо, братҷон. Хорошо, братҷон. Саргардонии регистратсия патент. Раҳмат, Шукрулло Ҳисматов, раҳмат, бародарҷон. Алейкум ассалом. Ну что, дед? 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 А. Укол сделал? Укол? Да. Нет. Алейкум ассалом, Бахтовар Астров. Мне не надо. Тебе не надо? Дрыхать, дрыхать буду. Да? Да. Ты давай ложись. Ага. Отдыхай. Да, я чуть позже, у меня что-то неохота спать. Алейкум ассалом, раҳмат, бародарҷон. Ҳечи больницада ёқбош. Больницада дам гирифта шиштем. Шаб мешавад, камтарам дозаи наркоз сара меқапанд. Соати 9 обезболивающий мекунам. Кадоме ки бинира оператсия накардай, шукронаи Худо. Мелангин дорӣ? Не, бародарҷон, просто бинимаш оператсия кардам. Салом алейкум, чо кардӣ, бародар? Аллоҳ шукр, раҳмат, сер. Салом, ака, сози соз, шукронаи Худо. Ана чӣ гуфтам, кадоме ки биниша шукуф кардагӣ нестай, оператсия кардагӣ нестай, ана вай намедонад. Баъди оператсия мекунӣ, баъд ҳама чиро мефаҳмӣ оста оста. Ки алайкум ассалом. Одамо барои чӣ метарсанд барои оператсия кардан? Я чи фикр мекунанд, ки таги наркоз на ягон дар меёвӣ, ягон ҷо дар меёвӣ. Пешаи укол, мисол, вай кардан одамо бисёр метарсонанд. Мегуфтанд, ки синяк мешавад, инҷо ҳама синяк мешавад. Гуфтанд, як ҳафта кор биромада наметавонӣ дар хона, короче, мешинӣ, кай синякот мераванд ёки мешикананд, бинӣ ай сар мешикананд, мемонанд. Гапҳои бисёр буд. Лиля Вика, Лилия Вика. Ана баъдам хел бисёр метарсанд, на самом деле метарсед. Яке вақте ки мебаранд, дар таи чӣ мемонанд, дар таи наркоз мемонанд, ягон чиза ҳис намекунӣ. Баъди чӣ, баъд аз наркоз чӣ шуморо ғам метиҳад, мисол, дар ташвиштон метиҳад? Ана ҳозир ман мегӯям, то фақат айбини хун рафтан дар як рӯз дута сета инам тарира тари хеле мебанданад. Сураташ ҳастай ку, хуб, тари сурата главный намондагием ку, ҳам тари дута, сета, чорта дар як шаб. Бо як хел одам он хел полный пури хун мешавад, якта дута қатӣ меиста. Ман постоянно якта мегирам, мемонам, якта дар киса мендозам, якта дига мепурсам, мегирам, якта дига дар киса мендозам. Дута дар як шаб сета, чорта алиш мекунам. О, соз мешавам, шукронаи Худо. Дӯстмурод, о, оператсия кардам, оператсия кардагиам полностью. Намебинӣ, бини, рост шудага. Ана баъд хун меояд. Ман, рости гап, бисёр баъд хун омад. Ҳамин ду кас ҳалат бигӯянд, девона мешавӣ, ба Худо қасам. Ду кас алаалат бигӯянд, ба Худо қасам, девона мешавӣ. Оҳ, хун аст ин амрам бо медбрата девона мега: «Оҳ, ту слишком», мега, «у тебя плохое состояние», мега. Раҳмат. «Плохое состояние», мега, «у тебя много кровь идёт». Брак гумша, гуфтам. Асосан ин кровь хун нестай. Чӣ бигӯм тура, шуморо? Дар дастон ин кабель мемонад, инҷо кабель мемонад, кабель мемонад, баъд чӣ мемонад? Катетер мемонад, рентген вай мекунад, вадид мекунад, фаҳмидӣ? Қувват бигирӣ. Чӣ қадар ки бинӣ хун барова, ҳамон қадр хуб будай. Синяк намешидай, дидӣ? Синяк намешидай. Раҳмат, Дӯстмурод. Синяк намешидай. Ай бини ман бисёр хун омад, хиёл кардам, ки оз агар камтар дигар хун барова, ман беҳуш мешавам ё ки, мисол, вазъиятам безеб мешавад. Дар инҷа ягон чизи хӯрданӣ, чизи ҳалоле наметавон. Заказ мекунӣ, хай, меёранд ай хона, бо гирифтанаш камтар, передачкаш камтар қинай. Хай, сок поки сусу мезанӣ, хӯрданатам намефорад. О, хун ҷамъ нашавад, созай. Баъд чӣ кор кардам ман? Ман, рости гап, тарсидам. Гуфтам, ки чӣ ман билем, вақт бисёр хун меравад. Рафтам, нишон додам, ки почему много у меня кровь. Салом алайкум, ҳоҷӣ, хубӣ? Иншоаллоҳ, 5 рӯз шифо меёбӣ. Иншоаллоҳ, насиб. Раҳмат, орзу дилҳо. Раҳмат, бародарҷон. Бисёр хун меравад. Тарсидам, рафтам, гуфтам, ки хеле кровь много течёт, гуфтам. Гуфт, ки это нормально, гуфт. Забрра ҳеҷ ки аҳамият наметаҳад. Барое ки ҳеҷ чиз серьёзный нест. Нисфи шаб буд, ба Худо қасам, бачаа ки дар пеши мо хоб буд, чорзону зада, инам хел чорзону, ранги сагворӣ, ай ҳамонҷа ранги сагворӣ хеле чиш омадай, дар ҳамин стол шиштай. Мегӯяд, ки ака, трезаро ҳои ки нафасам гирифтестай. Ин медбрати бармонда, биниш оператсия кард. Хезонаш, гуфтам, хе, гуфтам, чё случилось, смотри, он не может дышать нормально. Трезаро ҳои ки гуфт, ки не похож, гуфт. Гуфт, не похож, что он не дышит, гуфт. Просто он не привыкл, мегӯяд, ртом дышать. Даҳанаш қатъӣ, гуфт. Вақта нашида, ки нафас кашад. Баъд дар трезаро мемонам, ки соз шид, хай, чӣ гап набудай. Бисёр одамо омӯхта нестанд ба даҳанашон нафас кашида. Вақте ки бинед маҳкам мешавад, мегӯӣ ҷонта гирифта. Худо, мегӯӣ ҷонта гирифта, дига наметавонӣ нафас кашида. Ана ба ҳамин хотир қинай да, беҳад непривычный, омӯхта нестӣ, қинай. Лекин баъде хун меравад, бисёр хун меравад, натарсед, кадоме биниша мекунад. Ҳечи гапто намешинавед. Ба Худо қасам, медсестраҳо аҳамият наметавад, ки опасный ё опас нест. Ё ин ки температурата. Температура баъди оператсия ай бачаи ҳамроҳам 37 чанд буд, ай ман 37,7 шид температура. Алайкум ассалом, раҳмат, бародарҷон, раҳмат, зара зара, раҳмати калон. И ҳамроҳам 37 буд, ай ман 37,7. Мегӯм, ки почему ничего не делает, мегӯм, у меня же температура высокая. Мегӯяд, после операция нормально. Бинира оператсия кардам. Барои ҳамин вақте ки дар ҷое ки бошед, кадом ҷое ки оператсия мекунед, чӣ кор мекунед, аввал айхто намонед. Пешакӣ мегӯм то ки айхто намонед. Худо худаш аввал айхудо, баъд айхто. Ва ягон медсестра нашед. Камалова нашти ча бинира оператсия кардем. Қатитон любое время обезболивающий, любой лову таблетка қатитон бигиред, обезболивающий бошад. Баъдан як сари либоси нағз, тоза, ки сафед бигиред. Ҳар як либос қатӣ наёед. Ман ду пар гирифтагим, шукронаи Худо, либосом сафеда. Раҳмат, раҳмат. Либосом сафеда. Бахшиш, ҳозир тай майкаю ҳисоби пеш вақти хоб шудага. Либосом сафеда, ина либосом қатӣ сафеда. Либос бипӯшам. Салом гӯед. Форуме кундаӣ, кундадаӣ. Абдуллоева дарвозӣ бидеҳ, кунда бидеҳ. Анам хел. Худо нигаҳбонтон бошад. Хеле ман куртаи сафед пӯшидам, бо майкаи сафед дорум. Либосҳои сабук дорум. Ана сафеди хуба, дар ҳама ҷо ҳурмату эҳтиромаш дар ҷоша. Чизи сафеда худаш фарқ надорад, куртаи, майкаи, футболкаи, чи сафед гиред, беҳтарин мешавад. Носкиотонам сафед бошад, барижатон сафед бошад, сари либосо барои бализак беҳад ҳама чизи сафеда нағз мебинам. Миёи худ дар болои простинои сафед хоб меравед, роҳат, хитай хеле чисто, чистенько ҳис мекунӣ. Вақте ки сари либоси худат неприятный, ҷот неприятный мешавад. Ина ман сарум газандагиюм, фақат тарин нахӯр, хунукида нагар, ки гайморит нашавӣ, эҳтиёт кун. Саломат бош, бародарҷон, Худо шифо диҳад, раҳмат. Салом, брат, гайморит чӣ дидӣ? Не, бародарҷон, гайморит ман дар синфи ҳаштум шидагӣ будум, бояд барвақт тоза кардам, гирифтам. Я ҳисоби шикастагӣ оператсия кардем. Салом алайкум, чӣ кардӣ, ҳоҷӣ? Ва алайкум ассалом. Салом, чӣ касал шудӣ? Ягон чӣ касал нашудам, бинира оператсия кардагим, тамом. Бинира оператсия кардам. Хоб набурдест, рафтем қатъи бародарон, рафиқон, дӯстон, камтар гап задем. Кундаӣ? Саломат бошед. Ё хеле. Салом гӯед на форуме, и что же касается. Ҳоҷӣ, чӣ кардӣ? Ина сирниҳотон тай, Худо шифо диҳад. Шукронаи Худо, настерлином то ҳай, ҳама 100% ай. Иншоллоҳ. Ту кӣ? Мо кӣ? Мо бувои барфӣ. Неби либосумон сафеде. Хеле ё ман гарм шидам, ё ки хона гарм шид. Хеле. Ку гап занем, бародарон, чӣ ҳол доред? Дар кундаи? Салом алайкум, Аллоҳ шифо диҳад, брат. Раҳмат, бародарҷон, ва алайкум ассалом, маха маха. Салом алайкум, алайкум ассалом. Тиҷики, алайкум ассалом. Ту худаш Абдуллоева. Ман киём? Бинем, бинем, одаме ки дидестем, ман ҳамиём. Ягон одами дига нестам. Парвиз. Оператсия кардам, дигар чӣ накунам? Ҳоҷӣ, дигар касал нашавӣ. Раҳмат, зара зара. Шуморо дида зиқ шудам. Э, Худо тезтарак биёрмоед, ай балиса. Раҳмат. Дар кадом больницаи? Дар больницаи рақами 23 шаҳри Екатеринбург, Уралмашда. Элмашай, Уралмашай. Ҳамиҷа даем. Калта чақчақ кунем, вақти хоб шудааст, ба фикрам. Наем хобем баъд. Соати 11 шудааст буда. Хеле хайр, бародарони азиз, ҳама дӯстон, ягон савол набошад ё ки ягон гап надошта бошад, ягон хабар надошта бошед, Худо нигаҳбонтон бошад. Ман хобрам. Нашод билет насиб бошад, як рӯз бироем ку, бипурсем, чӣ гап шуда. Баъд хабартон мекунем. Ҳоли шанбе, якшанбе на ягон кас кор накардеста, ки бигем ту. Иншоалло, шава хабартон мекунам. Уралмашда грипп кунести? Не, не, и больницаи ва отделение Уралай, Уралка хеле дар инҷа гриппара наметиҳанд. Дар ҳамин отделение тамоман ягон коронавирус дар ҳамин шаҳр ҳамқа больницаи тоза. Ягон каса ай дар даромадӣ проверка мекунанд. Ҳама тарафа проверка, хунта месанҷанд, қафаси сината, ай сар, шишота, хунта, ВИЧ, СПИД ҳамаша месупорем, баъд дар больница медурад. Больница даромадӣ, дига намебурад. Дига намемонад қати ягон кас контакти. Гирди больница охрана мекарданд. Худо нигаҳбонтон бошад. Шоҳин. Шоҳинаш чия? Чо кардӣ? Бинед, хун омад. Чӣ кардам? Бинем, оператсия кардам. Намедонам, чӣ бинем соз шуда. Худо нигаҳбонтон бошад. Дар амони Худо бошед ҳама каса. Касе ки бо мо буд, Худованд бо шумо бошад. Раҳмат, бародарон. Раҳмат барои дар омадан, ҳамсӯҳбат шидантон. Мо хеле хурсанд ҳастем бо дуои шумо. Ташаккури зиёд, дӯстони азиз. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Ту кӣ, ака? Ман ҳеҷ ки нест, Парвиз ном дорам, инам бачаем. Ягон кас нестам. Як хундаи ту. Паноҳтон ба Худо. Кӣ Санбой, ту кӣ? Санбой. Ман номи каналро алиш кам. Номи каналро алиш кам, ки бо мақсад номи каналро алиш кам, Санбоя обратно ҷошта мондем. Номи пештарашам мондагӣ. Канали дигармон ҳаст, хайр, як тоҷика. Хайр, паноҳтон ба Худо, бародарони азиз. Ва алайкум ассалом. Худованд ҳаматонро соғ саломат нигаҳбон бошад. То боздид, дӯстони азиз. Раҳмат. Барои чӣ бинед хун омад? Оператсия кунем, бинед хун меояд. Оператсия ки кунем, бинед хун меояд. Худо нигаҳбонтон бошад, бародарони азиз. То боздид. Зинда бошад. Оператсия кардем. Ҳеҷ нашуда, ҳама тинҷа, шукронаи Худо. Бинира оператсия кардем. Фотима якҷо шудӣ. Фотима Стамбул. Худованд шифо диҳад, ака, саломат бош. Мои беспри. Равила, биромадӣ чӣ? Не, набиромадам, мегӯм, ака, бирам бубуру баъди оператсия. Барои чӣ? Шикастагӣ буд ҳамиҷа. Я бинем, шикастагӣ буд. Оператсияш кардам. Подписчикҳо доим мегуфтанд, ки ака, билета так бад гап зан, носта туфку бад гап зан. Я ҳамкурс доштем. Фақат ҳам таъриф ки дар даруни нос дорӣ. Раҳмат. Нависам, видимо, ҳассос кардам. Хеле раҳмат, Фотима. Хеле ба фикрам, ки дигар ягон маслиҳатам нест, ягон гап чиам, гапу чакам нест. Ҳаматон хуб ҳастем, ба фикрам. Худованд ҳаматонро сиҳат, саломат нигаҳбон бошад. Паноҳтон ба Худо.